ба диққати ҳамаи шумо мерасонам тамошобинони азиз ки агар техника харидорӣ кардани бошед, олами техникаи Джеймс Сани шуморо интизорай. бовар кунед нархҳои беҳтарин, сифатҳои олӣ, кафолати зиёд ҳамаш дар Джеймс Сани шуморо интизорай. бозори Балх, олами техника. Инчунин бо харид кардани техника дар 3000 сомон шумо метавонед соҳиби купони бурднок гардед, ки дар ин ҷо 40 тӯҳфа ва инчунин шоҳҷоизашон электромобилай. хулас биёен маълумоти бештар рақамшон дар рӯи экран ҳаст, нависен, бо ҳамроҳи худшон ҳамсӯҳбат шавед. ва духтаро ина ман ёфтам ӯ стиральни машинкае ки шумо мепурсиден. ина стиралкаву сушка дора беҳад хушрӯбай хидмонда набуд. ина овардиян дар магазини Джеймс Сани, бозори Балх, назди даромадгоҳаш олами техника. нигоҳ кунен, ҳам дона доранд, ҳам обтовӣ. и ҳам қалибоса тоза мешува. баъд медонен қоқ мекуна, ранги утюкадагӣ мешава либос. ҳам стиралка, ҳам сушка дора. дар ин нуқтаи савдо инчунин шумо дигар намуди стиралниёрам бо нархи дастрас метавонед харидорӣ кунед. нархи донашон аз 3500 сомон сар мешава. обтовиам доранд. ина чӣ намуде чанд килограммае дар корай, ҳатман муроҷиат кунед. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. доставкашон дохили шаҳр ройгонай. ира бинед чихе моделҳои новинка, ҳамаш фасонанд. баъд кафолатшон 5 солай. марамат. барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. бозори Балх, назди даромадгоҳаш олами техника Джеймс Сани. инчунин дариҷа як аксияи беҳтарин рафта истодааст ки агар дар 3000 сомон шумо харидорӣ кунед, соҳиби як купони бурднок мегардед ки шумо имкон пайдо мекунед яке аз 40 тӯҳфаи беҳтарина соҳиб гардед. шоҳҷоизашон бошад электромобилаи тамошобино. марамат. иҷода ҳама намуди техникара бо нархи дастрас пайдо мекунед. интихоба бинед чихе васеяй. духтаро термиксора мепурсен бисёр вақт. нигоҳ кунед, як нуқтаи савдо омадагим. ҳама намудаш ҳастай. ҳам барои ошхона, ҳам мисол инаи модело, ҳама намудаш ҳастай. бренди Джеймс Сани. нархошон ай чанд сум сар меша инора? термикс ай чанд сум сар меша термиксотон? аз 1400 сомон. ҳамин кухниёшама майдоша аз 700 сомон сар мешава. нигоҳ кунен 80 литрои калони хушрӯ доранд. марамат тенай бо медонен гарантияшон 5 солай. бовар мекунен ҳамқа хушрӯ техникаошон ҳамаш як бренд. бренди Джеймс Сани. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. агар доставка дар кора ё ки омаданӣ бошен, ҳатман анами нуқтаи савдо биёен, маҳқултон мешава. бозори Балх, доставкашон бо ройгонай. бозори Балх тамошобино. марамат олами техника. духтаро касе ки нархи навои холодильника пурсидеста буд, марҳамат. ина нигоҳ кунед, аз 1500 сомон сар мешава то 11000 сомона. анам хел холодильникои фасон ҳама намудаш ҳастай. чӣ размери дар кораитона метавонен аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен. нархошон нархҳои беҳтарин. баъд медонен ҳамаш бренди Джеймс Саниай. гарантия доранд. гарантияшон 5 солай техникаошонда. баъд инчунин бозӣ рафта истодаи аксияи беҳтарин супер аксия ки дар ин аксия шумо метавонед ки соҳиби шоҳҷоиза гарден. нигоҳ кунед, 40 та тӯҳфа дора. беғарз аз 40 тӯҳфа шоҳҷоизашон автомобилай. мана марамат. маълумоти бештар дар рӯи экран ҳаст. рақамашон бинависед. маълумоти бештара аз худшон пайдо кунед. кассе холодильник гира ина аз 1500 то 4000 дариҷа холодильник ҳастай. бинен чихе хушрӯай. ҳама намуди техника бо нархҳои дастрас дар бозори Балх. олами техника. дӯстони азиз, микроволновка, вытяжка, духовой шкаф, чизе ки дар кораитона ҳозир ма камакак дар борашон гап мезанам. нигоҳ куненда бори новинка беҳад сифатҳои хуб доранд. бренди Джеймс Сани. нигоҳ кунед, ино 4300 сомон. агар комплект гиранд, сенсорникати 6100 аксия мешавад. нигоҳ кунед, 6000 6500 ам хеле меафта агар ки комплект гирен пилтаи болошкати. хулас нигоҳ кунед, нархошона чихе нархҳои хубай. баъд гарантия доранд. анами бренд ҳозир беҳад бренди бақувватай байни техникаода омада. метавонен аз бозори Балх ҷои обтовишай бо нархи дастрас харидорӣ кунед. бозори Балх олами техника навистагиай. мана марҳамат дӯстони азиз,
чанд намуд пилтош ҳастай, витишкои новинка ҳастай. Витишкошон 1800 сомонӣ оригиналош. Баъд микроволновка ҳаста. ҳар хела микроволновкаям аст. Телевизор гирифтанен, духовка гирифтанен, пилисос гирифтанен духтаро ёки утику дигар чи ҳамаша аз анами нуқтаи савдо пайдо карда метавонен. Баъд медонен иҷада супер акция рафтестай. Касоне ки дар 3000 сомон харидорӣ мекунанд, соҳиби як купони бурднок мегарданд. шумо медонед дар ин купон шоҳҷоиза мондагӣ дар ин акцияшон 40 та техника, 40 та туҳфая, баъд бо туҳфаи шоҳҷоизаи асосишон автомобилай, электромобилай марамат метавонен бо нависен, бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. Доставкашон ройгонай. Яке дар кортон боша, ягон чи нависен, доставкатон бепул мекунанд.